ҳар шаб зи худат бипурс, агар ту мардӣ, имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ? Сад бор бадӣ кардиву шарми ту наомад, некӣ чӣ бадӣ дошт, ки як бор накардӣ? Аввало ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. Бо шумо ҳастам банда Ҳусейн Нуриддинов аз канали мову шумо, канали фикри шумо. иншоаллоҳ дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. Агар мо дар фикри якдигар набошем, бовар кунед обод намешавем. Бародар агар фикри бародараша накунад, ако фикри додараша накунад, укоша мақсад, обод намешавем. дӯстои азиз, биёед ҳамакаса дастгири якдигар бошем, дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии ватани азизамон Тоҷикистон бошем, дуогӯи падар модар, дуогӯи ватани азизамон Тоҷикистон бошем. дӯстои азиз, нав бо дархости дӯсто инстаграм даромадам. Ростӣ бо ин хабара хеле мақсад кофту коф кардам ки рост бошад, баъд баҳри шумо пешкаш кунам. ҳамаи мо мешиносем Ҷонибек Муродова, дӯсти бародар шодравон, рӯҳашон шод бошад, Дамирбек Олимов. дӯстои азизам, аллоҳ хонаи охирати ин бародари азиза обод кунад. Ба падар модари бародари азиз Дамирбек Олимов сабри ҷамил, ба аҳлу оилашон, ба фарзандонашон аллоҳ сабр диҳад. хонаи охирати бародар обод бошад. дӯстои азиз, ҳамакаса дуо кунем дар ҳаққи Дамирбек Олимов. ва дӯстои азиз, ман ҳам низ хостам, канали мо инқадар мақсад канали калонам нест. Инстаграмам мисол иншоаллоҳ бод история мекунем. Инстаграмамо 400 500 подписчик дорем. дӯстои азиз, хостам канал ба мақсад аз тарафи шумо дастгирӣ шавад. иншоаллоҳ як рублам хайр кунем барои фарзандони бародар Дамирбек Олимов. иншоаллоҳ аллоҳ хайри ҳар яки шумо ба даргоҳаш қабул кунад. аз истории Ҷонибек Муродов дидам, мақсад ин хабар рост аст. ҳама дар инстаграм мақсад падидиса доранд картҳои ба номи падари Дамирбек Олимовро. ман низ дар охири навор мегузорам. дӯстои азиз, касе метавонад дастгирӣ кунад. дар ҳаққи бародар дуогӯ бошем, дар ҳаққи ҳамаи мусофиро, ғарибо, дар ҳаққи ватан модар дуогӯ бошед, дар фикри якдигар бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бори дигар салому алайкум дӯстои азиз, навора давом медиҳем. кор дар саҳифаи аслии Ҷонибек Муродов дар инстаграм метавонед даромада дар он ҷо низ саҳми худро гузоред. пахш мекунем ба суратҳисоби падари шодравон, рӯҳашон шод бошад, Дамирбек Олимов, падарашон Ботур Олимов. метавонед инҷоро хонед. дӯстои азиз, инҷо кортҳо мақсад навиштаҷот ҳаст, номерои карта, яъне корти Ботур Олимов. инҷо низ корти миллияшон аст. дӯстои азиз, метавонед дар саҳифаи аслии Ҷонибек Муродов даромада мақсад саҳми худро гузоред. инчунин боз ба историяи Ҷонибек Муродов назар мекунем.